ассалому алейкум дӯстони азиз, созер нағзен саломатиҳо хубай. назди кафеи Суман омадагем. тамошобино грандиозна акса рафтестай дар Zara Kids. ина назди кафеи Суман да ин нуқтаи савдо. марҳамат биёен, бовар мекунен ҳама қадар либосакошон арзон шидай. ҳамаш моли Туркияю, моли вай духтаро, моли Гуанҷу. марҳамат, аз дохил ман мерам шумода нишон метиҳам. 30% аксия дар тамоми намуди либосҳои кӯдакона. бисёр спортивкаҳошон ман аллакай даромадам дидам. спортивкаҳои подростковӣ барои духтарако, двойко, платьишко ҳамаша арзон кардаган. кадомаш ки 200 сомон буд 30% аксия кати 140 сомон меафта. бовар мекунен. баъд нигоҳ кунен киртоъра бинен чихе бисёра, чихе хушрӯвай. ҳамаи ҳамино даям аксия рафтестай. киртоъшон аз 120 130 сомон сар мешава то 440 сомона. лекин 440 сомонаш тамошобино ина дариҷа ҳастай. 440 сомонаш аксия кати 360 сомон меафта, 320 сомон меафта, ҳам хеле меафта. хулоса ҳама чишон арзонай. ҳатман биён. ина бачагиам ҳастай. двойка, тройка чизе мегирен. аз ин нуқтаи савдо бо нархи арзон пайдо мекунен. ва духтарако нигоҳ кунен ҳами қадар фатачои хушрӯ, ҳами қадар киртои фасонтон ёфтум. ина марҳамат, метавонен барои фарзандотон омада харидорӣ кунен аз Zara Kids. грандиозная аксия рафтестай. 30% аксия дар тамоми намуди анамхел киртачои фасоншон 30% аксия. нигоҳ кунен духтарако, инами қимат арзониш аз 120 сомон ам қасар мешава. қимат 450 сомонай, леки 30% бо аксия мешава. ам 450 сомонаш 340 меафта, 330 меафта. ира бинен чихе хушрӯчаяй. бовар кунен моделакош да гап нест. ҳамиш чанд сумай хоҳарҷон? инами чанд сумай? 440 ак бо 30% минус 30% аксия. мана 30% аксия духтаро 300 чанд меафта да. бинен чихе хушрӯвай. ҳозир ма дигар намудошам нишонтон метиҳам. боварӣ дору маъқултон мешава. бовар кунен беҳтарин вариантако. ина барои ид метавонен барои фарзандотон омада харидорӣ кунен. духтаро омада наметонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд. то охири навора тамошо кунен. дига моделакоям ҳастай. моделакои фасон беҳад хушрӯ. ира бинен иша ишта фасон, иша ишта фасон. мана инаи моделора бинен. ҳатман биёен тамошобино назди кафеи Суман даян Zara Kids назди раҳ даяй. ба осонӣ пайдошон мекунен. ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран. марҳамат муроҷиат кунен. бош пирра шумода суроғара мефаҳмонанд. баъд нигоҳ кунен духтаракои азиз. мана ин моделора бинен. ира пеша нишон тиҳанда. мана бинен чихе хушрӯчаанд. диден чихе фасонай. инами аксия кати 190 сумай ка меафтада. иш бошад 100 чанд гуфтен? 170 сомон двойка чай бинен чихе хушрӯ. 170 сомон. иҷада духтаро нигоҳ кунен. чихе бисёрай варианто, беҳад вариантои хушрӯ ба необычный да. ина киртоъра бинен. ҳамаи борошон бори Турсияю бори ваяй Гуанҷу. мана марҳамат. касе да дар корай, чӣ моделе дар корай духтаро. размероям ҳастай. ина расветкаҳоям ҳастай. нархку тамоман беҳтарин нархай арзоне кардагиан ки духтаро марҳамат. ина биён. ина миям 280 сомонай аксияда 190 сомон да меафта. мана марҳамат. ира бинен 30% минус мешава. хулас аз нархи будагиш арзон карда ина метиҳанд. биёен духтаро барои ид харидорӣ кунен. ина якша бинен фасонча 120 сомонай бо аксия дора. аксияда бо арзон мешава. охе ина бинен ин цветчам будай. диден 120 сомонара бинен. охе аҷоибак будае. мана духтаро наворда агар хушрӯ надида бошед ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран. муроҷиат кунен. сураташам мепартояндтона интихоб кунен. дар ва как доставкатон мекунанд. ира бинен чихе двойкачои хушрӯвай духтаро. аксияи грандиозне рафтестай дар Zara Kids. нигоҳ кунен. ҳамаш бори Туркияи бори Гуанҷуай. ина миёй ки мебинен ку спортивкачара бинен двойкачаян. ҳамқа хушрӯе ҳастанд ки медонен чанд сум шидагиай. нархи аслиш 200 сомонай бахшида ба моҳи шарифи рамазон аксия эълон кардагиам барои ид. ҳамаш двойкаи диден. нархшон 140 сомон. аксия кати 140 сомон. размерош калони хушрӯай духтаро. балишмерка ина нигоҳ кунен да чихе хушрӯ подростковияй. ина инамучам бурукушкатия диден аҷоибот. баъд медонен духтаро ира бинен чихе фасонай. иам тройкая я хоҳарҷон. мана нигоҳ кунен. рубашка дора. хеле вай дора. костюм дора. баъд юбка дора. фасониша бинен.
ин акцияда нархи аслиш 288 сомон ай, акцияда ами 200 сомон меафта, 190 сомон меафта. хулас 30% скидка. Марамат хеле интихоб хеле зиёда. Я бурак ин спартивкоша бинен. Иам двойкаан духтаро ина беҳад фасонан. Инорам ҳози акцияда 140 сомон шудагай. Бовар кунен духтаро. ин нарх ягон ҷода нестай ки подросткови турецки двойка 140 сомон боша. ина марамат биёен назди кафеи Суман тамошобино, магазини Zara Kids. ма рақамашона мемонам. касоне ки имконияти омадан надоранд бинависен, дар равака шумода доставка мекунанд. дар ҳақиқат ҳам борошон хушрӯй грандиозни аксакати арзон афтидестай. духтаро бурд мекунен. ҳатман барои фарзандотон харидорӣ кунен. супер акция духтарако бовар кунен. хеле нархи ягон ҷода неста. инам двойкачиҳоро диден, аҷоиботани двойкачиҳо пижама баринам истифода мекунанд. Zara мана марҳамат бренди Zara дар магазини Zara Kids грандиозни акция рафтестай тамошобино. нигоҳ кунен 130 сомон буда 90 сомон шудагай. беҳад сифаташ хушрӯвай. мана марҳамат нигоҳ кунен чанд модел дора, иҷада чанд фасон дора. размерош ҳамаш ҳастай. то 7 сола то 8 солара размер дора. марамат нависен шона доставкатон мекунанд агар ки хитон омада натонен. баъд ана инора бинен чӣ хел хушрӯчанд. ино чанд пулан? 53 сомон. ина нигоҳ кунен 53 сомон. беҳад хушрӯ. аз инам чанд модел дорад. ина марамат сезонш омадагай. сифатош да гап нест. шушта мепӯшонен кӯдакда ҳичи намешава. инчунин анам хедвойко ҳастай. ина 120 сомоно аксияда чанди меафтида боша? пижамаи оригинал 80 чанд сомон меафта. мана 80 чанд сомон. хулас беҳад арзон духтаро. марамат борои нақс хариданӣ бошен бо нархи арзон. ҳатман Zara Kids биёен. назди кафеи Суман даян тамошобино. Zara Kids назди раҳи калон даян. ба осонӣ пайдошон мекунен. бадани двойко иё чандиян? 200 сомон. акцияда 140 сомон меафта. инаи двойкачиҳошам хушрӯй астай ки духтаро нигоҳ кунед. 200 сомон ай, акцияда 140 сомон ай. ира бинен духтаро либосакҳои бачагиам ҳастай. ҳам подростковиш, ҳам нигоҳ кунен размерои майда. ҳамқа хушрӯанд. двойкаяй, тройкаяй. нигоҳ кунен духтаро тройкачаи фасон ин рубашкаша хушрӯгиша бинен. 205 сомон ай. акция рафтестай 140 сомон. 30% акция рафтестай дар Zara Kids бовар кунен. арзон метонен ки анам хеле либосои фасони туркию моли гуанҷура аз Zara Kids харидорӣ кунен. бовар кунен борошон ҳамаш фасонай, ҳамаш хушрӯвай. ишаишта фасон бовар мекунен. ира бинен ҳар я намуд худи доранд, двойка доранд, тройка доранд. аҷоибот. ҳозе ки акция ҳами арзон афтидагиайтона биёен. назди кафеи Суман дая ин магазин Zara Kids. назди роҳ дая ба осонӣ пайдошон мекунен. леки агар омада натонен духтарако ма рақамашона мемонам дар рӯи экран. марамат нависеншона хитшон шумода доставка мекунанд. духтарако развивающие игрушкаҳо мепурсен. марҳамат Zara Kids ҳамқа игрушкаҳои фасон будай. ина марҳамат метавонанд бо нархҳои дастрас харидорӣ кунен. нигоҳ кунен инами 25 сомон ай. тахтагиай. мана бинен ина мучам астай. беҳад хушрӯ. 25 сомон. баданаи ҳастай. ирам барои кӯдако дар корай духтаро бисёр мегиранд. ай 30 сомон будай духтаро. нигоҳ кунен чӣ хел арзон. мана марҳамат тахтагиай иям 30 сомон. иҷада бо ҳастай нехели наборро фасониша диден духтаро. беҳад хушрӯ. хулас чанд намуд дора. мошинча ҳам астай. инора бинен 150 сомон набор. ана инора бинен. хулоса агар игрушкаям гирифтанӣ бошен дар Zara Kids ҳама намудша меёбен. ина бо нархҳои дастрас. иҷа сумкаям будай. хулас ҳама чӣ доштане. доштя нигоҳ кунен наскиву ина хел шапочкову. касе пурсидеста буд ки шапочка нишонтиян. ина духтаро ҳама намудаш дар Zara Kids ҳастай бо нархҳои дастрас. абадокошам ҳастай диден. ина назди кафеи Суман дай магазини Zara Kids тамошобино. биёен аз наздик бо худтон бинен. ина заколкоям ҳастай диден. чӣ хел интихоб васеяй.
брендови сумочкаҳои фасони идона тамошобино заракитста нигоҳ кунед чӣ хушрӯ аксия рафтестай нигоҳ кунед 32 сомон шудагия диден аз и чанд намудуш астай мана марҳамат 32 сомони аксияда ана бад ана ин намудастай чихе фасонира бинед аҷоибот подбренд кардагиан аз ина мина бо золотисти астай розови аст и 60 чандай 64 63 сомон и 63 сомон ина нигоҳ кунед шанел шамбо дай диден духтаро диор шанел подбренд кардагиан қофасона як бурам сафедак шакшо хоҳарҷон нишон тем марамат каседа дар корай ҳатман заракитс биёен инам хел сумочкаҳои фасон барои ид харидорӣ кунед омада наметонед нависен вайра бинед чихе хушрӯчай нависен хучон шумода доставка мекунанд и 63 сомон и 63 сомон ина назди кафеи суман даян тамошобинон назди роҳ да заракитс навистагиай ба осонӣ пайдошон мекунен инчунин пояфзолои хушрӯ доранд пояфзолошон ҳам арзон ай духтарако марамад ина чӣ намуде мегирен туфличаакҳои фасон ина хе красовки чаако ҳамаи чӣ ҳаст охира бинен аҷоибот борошон хушрӯ фасон ина иҷод бо кепкаҳо будай духтарона писарона мана шляпоша бинен ҳози сезонаш омадай духтаро дар кортон боша ина сумукаҳои вай ҳам доштияна садигравак ина аз иноям фасон рюкзакҳоям ҳастай барои мактаб тамошобино марамат ҳозе ки аксия рафтестай ҳама чишона арзон кардагиан метавонед ки дархост кунед доставкатон кунанд ё худтон биёед тамошо кунед маҳқултон мешава